Тоҷикон оинаи таърихи миллат. Тоҷикистон ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатӣ. Корзори ҳамарӯза бо забонҳои гуногуни дунё барномаҳои Тоҷикистон бо ташаббусҳои байналмилалӣ дар сайёра давлати Душанбе, хонаи умеди ва фатҳу нусрат. Фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. Мақомоти амният бояд беш аз ҳар вақти дигар ҳушёр бошанд. Сайру Масоили саёҳат иқтисодӣ, барои саноатию ҷаҳонгардонии кишоварзӣ ва Илм иҷтимоӣ. фуруғи маърифат, Ватани роҳнамои маҳбуби мо ҷомеа. Тоҷикистони озоду соҳибихтиёр. Дӯст бошед, иттифоқ бошед, шукронаи ҳамин давлат кунед, шукронаи ҳамин сарзамин кунед, шукрона кунед, ки чунин ватани азизу маҳбуб доред. Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Бинандагони гиромӣ, таваҷҷӯҳ намоед ба паёми шодбошии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳамватанони азиз, ҳамаи шумо ва кулли ҳамватанони бурунмарзиамонро ба ифтихори бузургтарин ҷашни миллиамон, 34-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон самимона табрик мегӯям. Ба хонадони ҳар яки шумо сулҳу оромӣ, саодати рӯзгор ва файзу баракат орзу менамоям. Истиқлолу озодӣ барои мардуми Тоҷикистон гаронтарин неъмат ва пурқиматтарин сарвати зиндагӣ мебошад. Зеро ин падидаи нодири таърихӣ ба мо барои бунёди давлати мустақил, ҷомеаи озод ва мутамаддину пешрафта, эҳёи воқеии забон, таърих, фарҳанг ва дигар суннату арзишҳои чандин ҳазорсолаи миллӣ имконият фароҳам овард. Маҳз ба шарофати истиқлол ва дар зери парчами истиқлол мардуми шарафманди тоҷик 34 сол ин ҷониб бо заҳмати содиқонаву софдилона давлати миллии худро бунёд ва ватани маҳбуби хешро обод карда истоданд. Миллати тоҷик ҳанӯз дар оғози давраи соҳибистиқлолӣ ба зарбаи ҷонкоҳи таърих гирифтор гардид, вале ба шарофати хиради азалии худ он рӯзҳои бисёр сахту сангинро бо иродаи матин ва рӯҳи қавӣ сипарӣ намуд. Яъне дар он айёми фоҷиабор бо майлу ирода ва дастгириву пуштибонии мардуми кӯҳанбунёдамон хатари нест шудани давлати тозаистиқлоли тоҷикон ва пароканда гардидани миллати тоҷик пешгирӣ карда шуд. Миллати азизи тоҷик дар он давраи ниҳоят мураккабу тақдирсоз қаҳрамонии бемисли таърихӣ нишон дод. Ва ба ҷаҳониён собит сохт, ки дар ҳақиқат яке аз миллатҳои бостонӣ, фарҳангӣ ва тамаддунсози дунё мебошад. Маҳз ба ҳамин хотир сокинони кишвари мо ба истиқлолу озодӣ, сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ арҷи хоса мегузоранд, аз ин дастовардҳои худ ифтихор мекунанд ва ин неъматҳои бебаҳои зиндагии худро чун гаҳвораки чашм ҳифз менамоянд. Тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо имрӯз ҳамқадами дигар кишварҳои мутараққии олам ба сӯи ояндаи дурахшону ободи худ бо қадамҳои устувор пеш меравад. Кишвари мо бо заҳмату талоши мардумамон аз як ҷашни истиқлол то ҷашни дигар ободу зеботар ва дастовардҳои он дар ҳама самтҳои сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангӣ сол ба сол бештар мегарданд. Ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатӣ низ бо пешравиҳои назаррас дар иҷрои барномаву нақшаҳои қабулгардида таҷлил мегардад. То имрӯз мо дар ҷодаи ноил шудан ба ҳадафҳои стратегии миллӣ, расидан ба истиқлоли энергетикӣ, раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон, ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва бо ғизои хушсифат таъмин кардани аҳолӣ, инчунин саноатикунонии босуръати кишвар корҳои зиёдеро амалӣ намудем. Иқдомоти амалӣ гардида имкон фароҳам оварданд, ки сатҳи камбизоатӣ дар кишвар сол ба сол коҳиш ёфта, болоравии некуаҳволии мардум таъмин карда шавад. Дар ин давра махсусан рушди бомарому бесобиқаи соҳаҳои илму маориф ва фарҳангу маънавиёт таъмин карда шуд. Аз ҷумла ба хотири фароҳам овардани шароити беҳтарин барои таълиму тарбияи наслҳои ояндасози ватан, шумораи муассисаҳои таълимии тамоми зинаҳои таҳсилот ба маротиб афзуда, танҳо муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ беш аз 4 баробар зиёд гардиданд. Яке аз муҳимтарин дастовардҳои мо ин аст, ки миллати тоҷик дубора ба асли хеш, яъне ҳувияти таърихии худ баргашт. Мероси чандин ҳазорсолаи фарҳангӣ, илмиву адабӣ, забони ноби тоҷикӣ, расму оинҳо ва суннату анъанаҳои миллии худро эҳё кард, соҳибӣ намуд ва омӯзиши онҳоро аз нигоҳи нав ба роҳ монд. Дар сатҳи баланд таҷлил гардидани ҷашнҳои бостонии Сада, Наврӯз, Тиргон ва Меҳргон ҳамчун мероси гаронбаҳои ниёгон ба болоравии худшиносиву худогоҳӣ ва ҳисси миллии мардум, бахусус наврасону ҷавонон, мусоидат карда истодааст. Дар ин раванд дар пойтахт ва ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат садҳо театр, қасрҳои фарҳанг, мактабҳои санъат, китобхонаҳо, боғҳои фарҳангу фароғат ва осорхонаҳо бунёд карда шуданд, ки ҳоло дар хизмати мардум қарор дорад. Боиси қаноатмандиву ифтихор аст, ки имрӯз дар хонадони ҳар як сокини мамлакат шоҳасари Бобоҷон Ғафуров тоҷикон мавҷуд аст. Мо тасмим гирифтем, ки шоҳномаи безаволи Ҳаким Абулқосими Фирдавсӣ ҳамосаи рӯҳи қудратманди миллатро низ дар 2 ҷилд ба ҳар як оилаи кишвар дастрас гардонем ва ҳоло ин иқдом идома дорад. Қобили зикр аст, ки дар замони соҳибистиқлолӣ бо мақсади пешбурди тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва рушди он барои наврасону ҷавонон ҳазорҳо иншоот бунёд карда шуданд, ки нисбат ба даврони гузашта даҳҳо баробар зиёд мебошад. Таи 34 соли гузашта дар самти сиёсати хориҷӣ ва таҳкими робитаҳои байналмилалӣ даҳҳо рӯйдоди муҳими таърихӣ ба вуқӯъ пайваст ва боиси болоравии нуфузу обрӯи кишвари мо дар арсаи олам гардид. Ҳоло Тоҷикистони азизи моро тамоми дунё мешиносад, эътироф ва эҳтиром мекунад. Ташаббусҳои онро доир ба ҳалли мушкилоти глобалӣ дастгирӣ ва амалӣ месозад. Аз ҷумла бо баргузор намудани конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо моҳи майи соли 2025 мо бори дигар ба ҷаҳониён собит намудем, ки Тоҷикистон омода аст минбаъд низ дар ҳалли мушкилоти глобалӣ саҳми назаррас гузорад. Дар ин раванд 25 июли соли 2025 Маҷмааи умумии Созмони Милали Муттаҳид боз як ташаббуси Тоҷикистонро ҷонибдорӣ карда, зери унвони нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ қатъномаи махсусро якдилона қабул намуд. Ҳамватанони азиз, дастовардҳои таи 34 сол ноил шудаамон моро ба ояндаи ободу осудаи ватани маҳбубамон дилпур месозанд ва дар айни замон ба зиммаи ҳар яки мо масъулияти бузург мегузоранд, ки барои ҳифзи истиқлолу озодии кишварамон ва ҳимояи манфиатҳои милливу давлатиамон ҳамеша омода бошем. Барои иҷрои ин масъулият ҳар яки мо бояд ба ватан, миллат ва давлат содиқ бошем. Сарзамини аҷдодии худро дӯст дорем ва барои пешрафту ободии он боз ҳам бештар кор кунем ва заҳмат кашем. Дар шароити буҳрониву бисёр ҳассоси ҷаҳони муосир мо бояд беш аз пеш муттаҳиду сарҷам бошем ва фаромӯш накунем, ки қудрату пойдории миллат дар иттиҳоду ваҳдат аст. Мо вазифа дорем, ки сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ бо баҳои бисёр гарон ба даст овардаи худро эҳтиром, эҳтиёт ва ҳифз намоем. Соли оянда Мо 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистонро ҷашн мегирем. Бо мақсади истиқболи сазовори ин ҷашни бузурги таърихӣ ҳамаи мо бояд барои созандагиву ободии диёри биҳиштосоямон ҳарчи бештар заҳмат кашем. Аз хонаву кошонаи худамон сар карда тамоми қаламрави кишвари маҳбубамонро ободу зебо ва тозаву озода гардонем. Бори дигар 34-солагии ҷашни муқаддаси миллӣ истиқлоли давлатиро ба кулли мардуми шарифи кишвар ва ҳамватанони бурунмарзӣ самимона табрик мегӯям. Ба хонадони ҳар як фарди ватан фараҳу шодмонӣ, осоишу оромӣ ва ба Тоҷикистони маҳбубамон сулҳу суботи ҷовидонӣ орзу менамоям. Ҷашни истиқлоли давлатӣ муборак бошад, ҳамватанони азиз. Табрикоти роҳбарони кишварҳои хориҷӣ ба президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба муносибати ҷашни истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар иртибот ба ҷашни рӯзи истиқлоли давлатӣ аз номи роҳбарони шарикони байналмилалии кишвари мо ба номи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон паёмҳо ва барқияҳои шодбошӣ ворид гардиданд, ки дар онҳо бо арзи ғояти эҳтиром ба сарвари давлати мо ва таманниёти нек ба мардуми Тоҷикистон аз ҷумла навишта шудааст. Муҳтарам Эмомалӣ Шарипович, шахсан аз номи худ ва аз номи мардуми Озарбойҷон шумо ва дар шахси шумо тамоми мардуматонро ба муносибати ҷашни миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи истиқлол сидқан табрику таҳният мегӯям ва таманниёти беҳтарини инҷонибро мерасонам. Мо аз комёбиҳое ки дар Тоҷикистони бародар таҳти роҳбарии хирадмандонаи шумо дар соҳаҳои иҷтимоӣ ва иқтисодӣ ба даст омадаанд ва ҳамзамон аз афзоиши обрӯву эътибори байналмилалии кишваратон шодем. Сатҳи баланди имрӯзаи муносибатҳо миёни Озарбойҷон ва Тоҷикистон аз эҳтироми амиқ ва эътимоди мардумони мо ба ҳамдигар вобаста аст. Боиси хушҳолӣ аст, ки равобити байни давлатии мо дар асоси ҳамин иродаи муштарак пайваста дар самти афзоиш рушд ёфта ба сатҳи шарикии стратегӣ расиданд. Ҳамдигарфаҳмӣ, ки дар сатҳи олӣ ба мушоҳида мерасад, барои густариши муносибатҳои мо дар соҳаҳои гуногун заминаи мусоид фароҳам меоварад. Иштироки шумо дар нишасти 17-уми сарони созмони ҳамкории иқтисодӣ, ки дар моҳи июли соли ҷорӣ дар Ханкиндӣ барпо гардид, ва мулоқотамро бо шумо бо таассуроти хеле гуворо ёд мекунам. Итминон дорам, ки мо бо истифода аз имконоти мавҷуда бо талошҳои муштарак ба рушди муносибатҳои дӯстона миёни Озарбойҷону Тоҷикистон ва густариши минбаъдаи фаъолияти ҳамоҳангамон даст хоҳем ёфт. Муҳтарам Эмомалӣ Шарипович, дар ин рӯзи фархунда ба шумо саломатии комил, саодатмандӣ, дар корҳоятон муваффақият, ба мардуми бародари Тоҷикистон сулҳи доимӣ, беҳбудӣ ва шукуфоӣ орзумандам. Президенти Ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев. Муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, аз номи мардуми Ҷумҳурии Беларус ва шахсан аз номи ман табрикоти самимиро ба муносибати рӯзи истиқлоли давлатии Тоҷикистон бипазиред. Кишваратон таҳти роҳбарии шумо натиҷаҳои таассуротбахшро дар роҳи рушди иҷтимоиву иқтисодӣ, таъмини суботи минтақавӣ ва пешбурди ташаббусҳои глобалӣ нишон медиҳад. Минск муносибатҳои мустаҳками Беларус ва Тоҷикистонро, ки бар гузаштаи таърихии муштарак, эҳтироми ҳамдигарӣ ва сайъу кӯшишҳои якҷоя баҳри сулҳу шукуфоӣ асос ёфтаанд, қадр мекунад. Дӯстии бисёрсола ва муколамаи эътимодбахши моро баланд арзёбӣ менамоям. Итминон дорам, ки кори самарабахши муштарак минбаъд ҳам ба афзоиши суръати ҳамкории байнидавлатии мо дар ҳама арсаҳои тамосҳои дуҷониба мусоидат хоҳад кард. Ба шумо, муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, саломатии бардавом ва дастовардҳои навин, ба мардуми Тоҷикистон саодатмандиву беҳрӯзӣ орзу менамоям. Александр Лукашенко, президенти Ҷумҳурии Беларус. Ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Барои ман боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст, ки ба ҷаноби олӣ табрикоти ниҳоят самимӣ ва беҳтарин таманниёти худро ба муносибати рӯзи истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз намоям ва ба ҷаноби олӣ сиҳатмандии комилу хушбахтӣ, ҳамчунин ба ҳукумат ва мардуми дӯсти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешрафт ва шукуфоии пойдор орзу намоям. Лутфан табрикоти самимӣ ва миннатдории маро бипазиред. Шайх Муҳаммад бин Заид ал Наҳян, президенти Аморати Муттаҳидаи Арабӣ. Президенти гиромӣ Эмомалӣ Раҳмон, шарафмандам аз номи Малайзия шумо ва мардуми дӯсти Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба муносибати 34-умин солгарди рӯзи истиқлолияти Тоҷикистон сидқан табрику таҳният намоям. Малайзия муносибатҳои гарму дӯстонаи мутақобилаи моро, ки дар рӯҳияи арзишҳои муштарак ва ҳамкорӣ пойдор бунёд шудаанд, баланд арзёбӣ менамояд. Ҳамчунон Малайзия ҳавасманд ва ҷонибдори тақвияти ҳамкориҳо бо Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама бахшҳо, аз ҷумла тиҷорату сармоягузорӣ, кишоварзӣ, молияи исломӣ ва технологияҳои рақамӣ бо дар назардошти манфиатҳои мутақобилаи мардумонамон мебошад. Хоҳишмандам, муҳтарам ҷаноби олӣ, эҳтироми олии маро қабул фармоед. Сарвазири Малайзия Анвар Иброҳим. Ба ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, бо камоли мамнуният салому паёми ниҳоят гарму самимии худро ба ҷаноби олӣ ва мардуми дӯсти тоҷик ба муносибати солгарди рӯзи истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз менамоям. Миср муносибатҳои барҷастаи дуҷонибаи худро бо Тоҷикистон, ки дар тӯли солҳо муваффақона рушд мекунад, қадр мекунад. Бо истифода аз фурсат мехостам таъкид намоям, ки мо ба рушди минбаъдаи талошҳои муштарак, ҳамоҳангсозӣ ва ташкили механизмҳои ҳамкориамон дар соҳаҳои гуногун ба нафъи умумии ду халқи дӯст манфиат дорем. Муҳтарам ҷаноби президент, ба шумо беҳтарин таманниёт ва некуаҳволӣ, ба мардуми дӯсти Тоҷикистон шукуфоӣ ва беҳбудии бардавом орзу дорам. Абдулфаттоҳ ас-Сисӣ, президенти Ҷумҳурии Арабии Миср. Муҳтарам ҷаноби президент, бо камоли мамнуният ба шумо табрикоти ниҳояти гарми ин ҷонибро ба муносибати рӯзи истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон арз менамоям. Ман аз муносибатҳои мусбату мустаҳками ду кишвари мо хушҳолам ва ҳамкориҳои афзоишёбандаи миёни Австрия ва Ҷумҳурии Австрияро қадр мекунам. Бо истифода аз ин фурсат мехоҳам шахсан ба шумо беҳтарин таманниёт, ҳамчунин ба мардуми Тоҷикистон ояндаи саодатмандро орзу намоям. Александр ван дер Белен, президенти Федералии Ҷумҳурии Австрия. Муҳтарам ҷаноби президент, иҷозат фармоед ба шумо ва тамоми мардуми тоҷик ба муносибати ҷашни миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи истиқлол, табрикоти самимии инҷонибро иброз намоям. Метавонам шуморо бовар кунонам, ки Венгрия ҷонибдори густариши минбаъдаи муносибатҳои шарикӣ бо Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки то имрӯз ташаккул ёфтаанд, мебошад. Итминон дорам, ки ба шарофати талошҳои муштараки кишварҳоямон мо метавонем дар ояндаи наздик дар самти ҳамкориҳои дуҷониба имкониятҳои навро рӯй кор бигирем. Лутфан эҳтиромоти амиқи маро бипазиред. Президенти Венгрия Шуйок Тамаш. Ҷаноби олӣ, ба муносибати рӯзи истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бароям ифтихор аст, ки шахсан аз номи худ ва аз номи шаҳрвандони Ҷумҳурии Хорватия табрикоти самимӣ ва орзуҳои пешрафту шукуфоиро ба шумо ва мардуми кишваратон иброз намоям. Бовар дорам, ки муносибатҳои дӯстона ва ҳамкории байни Хорватия ва Тоҷикистон минбаъд низ дар соҳаҳои гуногун ба манфиати муштарак рушд карда мустаҳкам хоҳанд шуд. Ман бар он ақидам, ки таҳкими ҳамкориҳои иқтисодӣ миёни кишварҳоямон аҳамияти махсус дорад. Ҷаноби олӣ, лутфан эҳтироми олии маро бипазиред. Президенти Ҷумҳурии Хорватия Зоран Миланович. Ҷаноби олӣ, бародари гиромӣ Эмомалӣ Раҳмон, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Худованд ҳифзашон намояд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Боиси хушнудии ин ҷониб аст, ки бо шарофати фарорасии солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо ва тавассути шумо ба ҳукумат ва мардуми дӯсти Тоҷикистон табрикоти бародарона ва самимии худро ироа намоем. Аз даргоҳи Худованди мутаол хоҳонем, ки ба шумо саломатӣ, хушбахтӣ ва муваффақият ато фармуда, ба кишвари дӯст Ҷумҳурии Тоҷикистон пешрафт ва шукуфоии доимиро насиб гардонад. Мо ин фурсатро ғанимат шумурда бори дигар таъкид мекунем, ки Ба равобити бародарона ва ҳамбастагӣ миёни мардумонамон арҷ мегузорем. Ҳамчунин сипоси амиқи худро барои мавқеи устувори шумо дар пуштибонӣ аз ҳуқуқи қонунии миллати мо дар роҳи озодӣ ва истиқбол баён медорем. Лутфан ҷаноби олӣ, бародари гиромӣ, ғояти эҳтиромоти инҷонибро бипазиред. Маҳмуд Аббос, президенти давлати Фаластин. Ба ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар ибтидои хизматам ҳамчун вориси Пётри Муқаддас, иди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ман имкони саодатмандона медиҳад, то ба шумо орзуҳои самимонаи хушбахтӣ, оромиш ва шукуфоии инҷонибро, ки ман аз Худованд барои мардуми шумо мехоҳам, расонам. Дар бунёди ҷомеа бигузор Худованд ба тоҷикон илҳом бахшад ва кӯмак кунад, ки бо ҳам бародар бимонанд. Шарафи ҳар як инсонро эҳтиром намуда, дар ҳаққи фақирон ғамхорӣ кунанд. Тавоноии худро ба нафъи хидмати умум истифода намоянд. Ман бо майли тамом аз Худованд барои шумо, ҷаноби олӣ, онҳое ки масъули умури иҷтимоиянд ва ҳамаи шаҳрвандони кишваратон баракати илоҳиро хоҳонам. Попи Рум Роберт Фрэнсис Превист, Лео 14. Воридшавии паём ва барқияҳои шодбошӣ ба унвони пешвои миллат идома доранд. Субҳи 8 сентябр бо дастури президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мардуми аз заминларзаи шадиди Афғонистон осебдида кӯмаки башардӯстона равон карда шуд. Субҳи 8 сентябр бо дастури президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мардуми аз заминларза шадиди Афғонистон осебдида кӯмаки башардӯстона равон карда шуд. Ин ёриҳо, ки бо корвони пурбори мошинҳои боркашонӣ равона гардид, аз 24 номгӯи маҳсулоту маводи зарурӣ, аз ҷумла орду равған, шакар, биринҷ, рахти хоб, либосу пойафзол барои кӯдакон, наврасон ва калонсолон, хаймаҳо, масолеҳи сохтмонии арматура, тахта, шифер, семент ва дигар молу маҳсулот иборат аст. Кӯмаки ирсолшуда бештар аз 3000 тоннаро ташкил медиҳад. Ин иқдом нишони равшани ҳамдардии мардуми Тоҷикистон бо мардуми бародари Афғонистон ва бозгӯй аз сиёсати башардӯстона ва ҳамсоягии неки Тоҷикистон ва пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. Ёдовар мешавем, ки рӯзи 31 август ва 1 сентябр дар Афғонистон заминларзаи шадид ба вуқӯъ пайваста, хисороти зиёди молӣ ва ҷонӣ дар пай гузошт. Рӯ афтода нашавед. Ҳеҷ гоҳ. Рӯзҳои сахту сангинам паси сар мешавад. Мардуми Афғонистонро танҳо намегузорем. Мо доим кӯмак кардем. Рӯ афтода набошед. Ҳаёт, зиндагӣ худаш мубориза аст. Аз Душанбе ба мардуми аз заминларзаи шадид зарардидаи Афғонистон кӯмак ирсол карда мешавад. Ин кӯмакҳо аз маводи ғизоӣ ва масолеҳи сохтмонӣ иборат буда, тавассути мошинҳои боркаш ба сӯи марз ҳаракат доранд. Ин иқдоми наҷиби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки нуфузи Тоҷикистонро боло мебардорад ва ҳамсояи неку боэътимод будани Тоҷикистонро дар ҳама вазъу ҳолат собит мекунад. Бо дастури пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар наздик ба 100 мошини гаронвазни пурбор, ки зиёда аз 3000 тонна молу маҳсулоти гуногун аз қабили масолеҳи сохтмонӣ, маводи ғизоӣ, маводи рӯзгордорӣ ва маводи сӯхт иборатанд, ба сокинони аз заминларза зарардидаи вилояти Кунари Афғонистон озими ин мамлакат гардиданд, ки то макони зисти сокинони аз офати табиӣ зарардида бурда расонида мешаванд. Ташаббус ва иқдоми мазкур идомаи мантиқии сиёсати инсондӯстона ва хайрхоҳонаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, ки ҳамеша ба ҳамкориву дӯстӣ бо кишварҳои ҳамсоя ва таъмини амнияту субот дар минтақа талош мекунанд. Расонидани кӯмак аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба зарардидагони офати табиӣ дар вилояти Кунари Афғонистон на танҳо як иқдоми башардӯстона, балки сабақи ибрат ва намунаи ҳамкории беғаразона дар минтақа ба ҳисоб меравад. Ин амал бори дигар собит месозад, ки сиёсати Тоҷикистон дар асоси арзишҳои инсондӯстӣ, дӯстӣ ва эҳтироми ҳамсоягон қарор дорад. Истиқлоли давлатӣ дастоварди бузург ва муқаддастарин неъмат барои мардуми шарифи тоҷик аст. Рушду пешрафти тамоми самтҳои хоҷагии халқи мамлакат аз пойдории сулҳу субот ва ваҳдати комили кишвар буда, ин неъмати бебаҳо ҳамчун ганҷина аз ҷониби сокинон ҳифз мегардад. Ба истиқболи ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат чорабиниҳои маърифатию фарҳангӣ баргузор гардид. Ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. Бахшида ба 34-умин солгарди истиқлоли давлатӣ дар қисми низомии 3502 раёсати қушунҳои дохилӣ Вазорати корҳои дохилӣ чорабиниҳои идона ва варзишӣ баргузор гардид. Дар чорабинӣ сарбозони қисми ҳарбӣ раёсати қушунҳои дохилӣ, афсарон ва роҳбарияти қисмҳои низомӣ иштирок намуданд. Фармондеҳи қушунҳои дохилӣ генерал-майор Рауфзода Суҳроб Орзу ҳайати сарбозон ва афсаронро ба муносибати ҷашни истиқлол табрик намуда изҳор дошт, ки озодию истиқлол беҳтарин неъмате аст, ки аз саодату хушбахтии ҳар як кишвари соҳибистиқлол дарак медиҳад. Хушбахтона мардуми шарафманду соҳиби фарҳанги Тоҷикистон низ истиқлоли давлатиро бо беҳтарин дастовардҳо таҷлил мекунанд. Зимни суханронӣ зикр карда шуд, ки дар низоми давлатдорӣ истиқлоли давлатӣ дар баробари рӯйдодҳои таърихию сарнавиштсоз шомил мебошад, зеро маҳз ин дастоварди таърихӣ ба ҳар як сокини мамлакат озодӣ ва ҳаёти осоиштаро таъмин намуда, омили асосии бедории миллат, пешрафту тараққии мамлакат ва ҳифзи манфиатҳои миллӣ дар ҷаҳон гаштааст. Дар қисмҳои низомии қушунҳои дохилӣ низ бо шарофати истиқлол шароити хуби хизмат барои сарбозон муҳайё карда шудааст. Ба муносибати 34-умин солгарди истиқлоли давлатӣ дар қисми низомии 3502 паради ҳарбӣ бо иштироки сарбозон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ватанпарастӣ баргузор гашт. Дар идома ба муносибати ин санаи таърихӣ байни сарбозон ва афсарони қисмҳои ҳарбии қушунҳои дохилӣ мусобиқаҳои варзишӣ дар намудҳои волейбол, футбол, баскетбол, бандкашӣ ва гӯштин баргузор карда шуд. Сарбозон фаъолона дар мусобиқаҳои варзишӣ иштирок намуда, байни худ рақобат намуда, маҳорат ва ҳунари худро нишон доданд. Инчунин байни фарзандони афсарони қушунҳои дохилӣ низ мусобиқаи варзишӣ дар намуди гӯштин сурат гирифт. Илова бар ин аз ҷониби сарбозон ва афсарон машқҳои тактикӣ ҷиҳати безараргардонии гурӯҳҳои ҷиноятӣ баргузор карда шуда, сарбозон бо маҳорати баланд дар ин машқҳо ширкат варзиданд. Дар кохи шарафи Маркази таълимии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ бахшида ба 34-солагии истиқлолияти давлатӣ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. Дар чорабинӣ ҳайати шахсии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. Таъкид гардид, ки дар даврони истиқлолияти давлатӣ қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ба як нерӯи бузургу пурқудрат табдил ёфта, чандин биноҳо ва ҷузъу томҳои наву замонавӣ сохта ба истифода дода шуд, ки ин ҳама бо дастгирии Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Инчунин баромадкунандагон оид ба моҳияти истиқлолияти давлатӣ ва пойдории он ёдовар шуданд, ки моро мебояд минбаъд низ сарҷамъу муттаҳид бошем ва неъмати қиматтарини зиндагиамон истиқлолу озодиро ҳимоя кунем. Дастоварди бузургтарини даврони истиқлол сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллиро боз ҳам таҳкиму тақвият бахшем. Дар фарҷоми чорабинӣ як қатор кормандоне, ки дар ҳифзи ҳимояи сарҳади давлатӣ саҳми арзанда гузоштаанд, қадрдонӣ гардиданд. Дар палатаи ҳисоби Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки роҳбарият ва ҳайати васеи кормандон ҳамоиши тантанавӣ доир шуд. Таъкид гардид, ки истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таърихи халқи тоҷик яке аз нодиртарин падидаҳои сиёсӣ ва сарнавиштсоз ба ҳисоб рафта, сокинони Тоҷикистон рӯзи ба даст овардани онро бо камоли ифтихору сарфарозӣ ҷашн мегиранд. Иштирокдорон доир ба дастовардҳои замони истиқлол ва нақши Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ваҳдату иттиҳоди миллат андешаронӣ намуданд. Зикр шуд, ки истиқлолият ва озодӣ дар сарнавишти миллати тоҷик гардиши куллиро ба вуҷуд оварда, оғози марҳалаи сифатан нави таърихӣ гардид. Тоҷикистон аз рӯзҳои нахустини истиқлолият бунёди давлати демократию ҳуқуқбунёд ва дунявиро ҳадафи асосии худ қарор дода, дар арсаи байналхалқӣ низ мавқеи сазовор пайдо намуд. Ислоҳоти фарогир дар ҳамаи соҳаҳо шурӯъ гардид. Таҳия, қабул ва татбиқи барномаҳои мукаммал дар ҳамаи самтҳо ба пешрафти мамлакат мусоидат намуд. Тазаккур дода шуд, ки ҳама дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ маҳз таҳти сарварӣ ва роҳнамоии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омада, Тоҷикистонро ба марҳилаи нави пешрафту тараққӣ расониданд. Дар идомаи чорабинӣ як қатор кормандони Палатаи ҳисоби Ҷумҳурии Тоҷикистон барои софдилона иҷро намудани вазифаҳои хизматӣ ва иштироки фаъолона дар корҳои ҷамъиятию сиёсӣ бо мукофотҳо аз ҷониби роҳбарият қадрдонӣ шуданд. Бахшида ба ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатӣ бо ибтикори Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар боғи фарҳангии фароғатии ба номи устод Садриддин Айнии шаҳри Душанбе фестивали ҷумҳуриявии бозиҳои миллии варзишӣ таҳти унвони «Шукӯҳи истиқлол» баргузор гардид. Дар чорабинӣ намояндагони вазорату идораҳои давлатӣ, корпуси дипломатӣ, масъулини федератсияҳои варзиши кишвар, ҷавонону варзишгарон ва сокинони пойтахт иштирок намуданд. Иштирокчиён аз намоиши бозиҳои миллии варзишӣ дидан карданд. Зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид, ки барои мо мояи ифтихори бузург аст, ки дар фазои сулҳу субот ва соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон зери ҳидояту ғамхориҳои пайвастаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо пуштибонии доимии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ суннату арзишҳои миллии варзиш аз нав эҳё гардида, имрӯз бо равнақи тоза рушд менамоянд. Таъкид гардид, ки намудҳои миллии варзиш барои миллати тоҷик танҳо бозии фароғатӣ набуда, балки рамзи матонат, ҷасорат ва ҳуввияти миллӣ мебошанд ва имрӯз нақши муҳими худро дар таҳкими дӯстӣ, ҳамбастагӣ ва солимгардонии ҷомеа доранд. Дар идома баҳри болидарӯҳии ҳозирин ва хотирмон истиқбол гирифтани ҷашни бузурги миллӣ 34-умин солгарди истиқлоли давлатӣ барномаи рангини фарҳангӣ манзур гардонида шуд, ки гурӯҳи ҳаваскорон бо суруду оҳангҳои дилнишин ва рақсу таронаҳои ҷаззоб фазои шомгоҳи чорабиниро гарму мунаввар гардониданд. Бо баргузории як ҳамоиши илмии назариявии ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи истиқлол ва рушди давлатдории миллӣ роҳбарият, омӯзгорон ва донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ аз 34-умин солгарди истиқлоли давлатӣ таҷлил намуданд. Қабл аз оғози чорабинии идона роҳбарият ва меҳмонон аз намоиши дастовардҳои донишгоҳ, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ хеле зиёданд, ва осорхонаи муассиса дидан намуданд. Муҳассилини муассисаи олии таълимӣ дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ ҳарчи бештар боло меравад ва дастовардҳои онҳо хеле зиёданд. Истиқлоли давлатӣ волотарин ва боарзиштарин дастоварди миллати тоҷик буда, нишонаи ҳуввият ва озодӣ, ифтихор ва номус, рамзи саодат ва шарти бақои миллати соҳибихтиёру соҳибдавлати тоҷик мебошад. Тоҷикистон маҳз ба шарофати истиқлолият ҳамчун узви баробарҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардид ва дар харитаи сиёсии дунё бо ҳама махсусиятҳои давлатдории муосир арши ҳастӣ намуд. Самараи неки истиқлол аст, ки имрӯз Тоҷикистон дар дунё чун давлати сулҳхоҳу сулҳпарвар шинохта шудааст. Таҷрибаи сулҳи тоҷикон манбаи омӯзиши сулҳхоҳони ҷаҳон гашт, ки ин боиси ифтихори ҳар як фарди ватандӯсти кишвар мебошад. Имрӯз дар шаҳраки донишҷӯёни Донишгоҳи миллии Тоҷикистон бахшида ба 34-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ фароғатӣ баргузор шуд. Дар чорабинии ҷашнӣ омӯзгорону кормандон ва донишҷӯён иштирок намуда, ҳамдигарро бо ҷашни муқаддасу таърихӣ рӯзи истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик мегуфтанд. Аҳли ҳунар бо пешниҳоди суруду оҳангҳои дилнишин дар васфи ватан, истиқлол, раванди созандагиву ободкорӣ ва худшиносиву худогоҳии миллӣ фазои ҷашниву фароғатро ба ҳозирин таъмин намуданд. Амалисозии чунин тадбирҳо барои баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстӣ ва ифтихори миллии ҷавонон мусоидат менамояд. Дар замони соҳибистиқлолӣ бо амалигаштани сиёсати бобарори ҳукумати мамлакат тамоми соҳаҳо аз ҷумла соҳаи илму маориф рушд намуда, шароитҳои муосиру замонавӣ дар ҳама зинаҳои таҳсилотӣ фароҳам оварда шуд. Дар чорабинии бошукӯҳи фарҳангӣ фароғатӣ ба истиқболи ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагон дар фазои ободу озоди ватан хушиву хурсандӣ менамуданд. Истиқлолияти давлатии Тоҷикистон дастоварди боарзиштарин ва волотарини миллати тоҷик буда, ҳамасола сокинони мамлакат ин рӯзи таърихиро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегиранд. Ба ин муносибат дар ноҳияи Шаҳритӯз чорабиниҳои гуногуни фарҳангию маърифатӣ доир карда шуд. Сокинон ва кормандони касбу кори гуногуни ноҳия бо дилгармию самимияти бепоён дар роҳпаймоии идона, ки бахшида ба рӯзи истиқлолияти давлатии кишвар роҳандозӣ шуда буд, иштирок карда дастоварди меҳнатию эҷодии хешро муаррифӣ мекарданд. Дар ин рӯз беш аз 1000 нафар ба хотири дар сатҳи баланд истиқбол намудани 34-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ ба ҳам омада, бо шиору овезаҳои тараннумгари сулҳу оромӣ ва ободонию пешрафт ҷониби макони баргузории чорабинии фарҳангӣ, ки майдони парчам ва нишони давлатӣ интихоб гардида буд, роҳ паймуданд. Воқеан ҳам аз чеҳраҳои ҳар як нафар, ки пур аз шодиву сурур буд, аз осоиштагии мамлакат ва фароҳам будани шароити созгори сокинони ин минтақа бозгӯӣ мекард. Истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон чун пайки саодату хуҷастаҳолӣ на танҳо мояи шаъну шукӯҳи миллати тамаддунофари тоҷик, балки заминагузори корҳои созандагӣ ва пешрафти ҷабҳаҳои гуногуни ҷомеа гардид. Дар ин давра чун дигар сокинони мамлакат, мардуми ватандӯсти ноҳияи Шаҳритӯз дар ободонии диёр камари ҳиммат баста, дар бунёди инфрасохтори маҳал ҳиссагузорӣ намуданд, ки дар баланд гардидани сатҳу сифати рӯзгори бошандагон мусоидат намуд. Дар қатори кормандони соҳаҳои иҷтимоиёт, ҳамчунин кишоварзони ноҳия низ маҳсулоти истеҳсол намудаи хеш ва техникаву мошинолоти соҳаро ба намоиш гузоштанд, ки ин аз баракату фаровонҳосилӣ ва файзи истиқлоли кишвар дарак медод. Дар воқеъ истиқлолият нишони ҳувият ва озодӣ, ифтихор ва номус, рамзи саодат ва бақои миллат, соҳибихтиёрию соҳибдавлатии тоҷикон мебошад. Ин дастовард дар таърихи давлатдории тоҷикон гардиши куллӣ ва оғози марҳилаи сифатан нави рушд ба ҳисоб рафта, барои насли ҷавон вазифаи пурмасъулияти таърихӣ гузоштааст, ки дар ҳифзи арзишҳои ин неъмати бебаҳо бояд саҳмгузор бошанд. Тавре Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста таъкид менамоянд, ҷавонон метавонанд бо хираду фарҳанги воло дар пойдории сулҳ ва рушди ояндаи кишвар нақши муҳим гузоранд. Ҷавонони ноҳияи Шаҳритӯз бо дарки ин маънӣ талош менамоянд, ки дастовардҳои илмию фарҳангӣ ва варзишии хешро ҳамасола афзун намуда, на танҳо дар кишвар, балки дар арсаи байналмилалӣ давлат ва ватани хешро муаррифӣ намоянд. Дар қисмати тантанавии чорабинӣ намояндагон аз ҳукумати ҷумҳурӣ ва вилояти Хатлон иштирок намуда, сокинони шарафманди ноҳияро аз номи роҳбарияти олии мамлакат ба ин рӯзи фараҳбахши таърихӣ табрику таҳният гуфта, барои саҳмгузорӣ дар рушду пешрафти як гӯшаи диёр изҳори миннатдорӣ намуданд. Зикр шуд, ки дар раванди корҳои ободонию созандагӣ дар ноҳияи Шаҳритӯз 359 иншооти гуногунтаъинот ба нақша гирифта шуда, бо ташаббуси мақомоти маҳаллӣ ва дастгирии сокинону соҳибкорон то имрӯз 252 адади он ба истифода дода шудааст, ки баҳри истиқболи арзандаи 34-умин солгарди истиқлолияти кишвар дастоварди беназир унвон мегардад. Имрӯзҳо ин раванд дар боқимондаи иншоот бо маром идома дошта, тасмим аст, ки то таҷлили бошукӯҳи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ пурра мавриди баҳрабардории умум қарор дода мешавад. Ин дастоварди бузурги таърихӣ имкон фароҳам овард, ки мардуми кишвар дар фазои сулҳу осоиштагӣ ҳаёт ба сар бурда, ба зиндагонии шоиста ноил гарданд. Ҳамчунин қайд гардид, ки таҷрибаи сулҳофарии Пешвои миллат на танҳо аҳамияти миллӣ, балки аҳамияти бузурги ҷаҳонӣ касб карда, ватани маҳбуби мо бо сарварии ин абармарди сиёсат масири ояндаи дурахшонро тай намуда, ба зинаҳои стратегӣ қадамҳои устувор мегузорад. Аз ин рӯ расидан ба қадри озодиву рушду пешрафт, ки бо заҳмату талошҳои фарзандони фарзонаи миллат ба мо муяссар гаштааст, барои мустаҳкаму пойдор нигоҳ доштани он бо дарки баланди масъулият ҳифзу эмин нигоҳ дорем. Дар вазъияти тантанавӣ барои қадршиносии фаъолон, ки дар корҳои ҷамъиятӣ саҳми муҳим гузоштанд, ифтихорномаву тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия тақдим карда шуд. Ҳамзамон ба нафароне, ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои намоён гардида буданд, сипоснома ва мукофотпулӣ аз номи Пешвои миллат супорида шуд. Дар фарҷом барномаи мукаммали фарҳангӣ, ки тараннумгари истиқлолият ва арзишҳои миллӣ буд, ба чорабинӣ шукӯҳи дигар бахшид. Иштирокдорони чорабинӣ таҳти суруду навои ватандӯстӣ хушҳолӣ намуда, ин саҳнаи таърихии миллатро дар сатҳи баланд ва хотирмон истиқбол намуданд. Саидшоҳи Муродалӣ, Искандари Саид, ноҳияи шаҳри Туз, Ахбор. Ифтитоҳи якчанд иншооти таъиноташон гуногун дар шаҳри Норак дар рӯзҳои истиқболи сазовор аз ҷашни 34-солагии истиқлолияти давлатӣ бозгӯи он аст, ки сокинони шаҳри Нурофарон истиқлолияти давлатиро ҳамчун мояи ифтихор ва сарҷамъии аҳли ҷомеа пазируфта, дар доираи ҳадафҳои созандаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар тадбирҳои бунёдкоронаи ватан саҳми бориз мегузоранд. Ташкилу баргузории раҳпаймоии идона бо ширкати фаъолонаи пиру барнои шаҳри Норак дар рӯзи таҷлили ҷашни 34-солагии истиқлолияти давлатӣ ва ба маъраз гузоштани анвои гуногуни ғизоӣ, маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ, медалу ифтихорнома ва дастовардҳои арзандаи кормандони ташкилоту муассисаҳо ин ҳама аз баракати истиқлолияти давлатӣ мебошад. Истиқлоли давлатӣ аз ҷумлаи неъматҳои азиму муқаддастарини халқи тоҷик аст, ки барои тамоми дастовардҳои давлат заминаи моддӣ мегузорад. Дастовардҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар 34 соли соҳибистиқлолӣ дар тамоми ҷабҳаҳои ҳаёти ҷомеаи муосири мамлакат ба таври возеҳу равшан эҳсос карда мешаванд. Дар чорабинии доирнамудаи сокинони шаҳри Норак ба ифтихор аз рӯзи истиқлолияти давлатӣ ҳар иштирокчӣ эҳсос менамуд, ки меваҳои даврони соҳибистиқлолии ватан, ки бо заҳмату талошҳои Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст, ҳар нафар шаҳрванди мамлакатро вазифадор менамояд, ки ҷиҳати беҳбуд бахшидани вазъи иҷтимоии хеш пайваста талош намоянд. Саъю талош, саҳмгузорӣ дар рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии сокинон, кормандони касбу кори гуногунро ба инобат гирифта, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Норак дар чорабинии бошукӯҳи 34-солагии истиқлолияти давлатӣ ба собиқадорону фаъолони шаҳр медалу ифтихорнома, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравиро тақдим намуданд. Танинандоз гардидани савту навоҳои дилнишин ва барномаи фарҳангии омоданамудаи санъаткорон чорабинии бошукӯҳу идонаи сокинони шаҳри Норакро дар рӯзи 34-солагии истиқлолияти давлатӣ ҷилои тоза ато намуд. Ҳайати устодону кормандон ва донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон ҳам 34-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас, фараҳмандию ризояти комил хотирмон таҷлил намуданд. Истиқлолият барои мо рамзи олии ватану ватандорӣ, бузургтарин неъмати давлатсозию давлатдории мустақил, кору пайкорҳои пайгиронаи созандагӣ, азму талошҳои фидокоронаи расидан ба истиқлолияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангиро омӯзонда, меъёрҳои ҷомеаи шаҳрвандиро таҳким бахшид ва дар як вақт ҳаёти озодонаи ҳар фард ва олитарин дараҷаи бахту саодати воқеии миллатро таъмин намуд. Ҳамин тавр дигар устодон низ дар мавзӯъҳои истиқлолу озодӣ ва дастовардҳои ин даврон баромадҳои пурмуҳтаво карданд. Дар охири ҳамоиши имрӯза дастаи ҳунарии дурахшони Донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон бо рақсу сурудҳои дилнишин, ки тараннумгари меҳру садоқат ба ватан буд, хотири иштирокчиёнро болида гардониданд. Ҳамчунин устодону донишҷӯёни муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалии Данғараи муассисаи давлатии Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ҷашни 34-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо шукргузорӣ аз ин неъмати бебаҳо таҷлил намуданд. Зикр гардид, ки тамоми сокинони кишвари озоду ободи мо имрӯз ифтихор доранд, ки 34 сол қабл аз ин нахустин хиштҳои пойдевори истиқлолияти воқеӣ ва давлатдории миллии худро ниҳода, аз шарофати мустақилият соҳиби рамзҳои давлатӣ, парчам, нишон ва суруди миллӣ гардидем. Воқеан ҳам Тоҷикистон тавонист дар даврони соҳибистиқлолии худ бо роҳбари арзандаву сулҳпарвараш баҳри рушди кишвар чораҳои заруриро андешад. Як гурӯҳ омӯзгорон ҷиҳати меҳнати содиқонаву софдилона дар таълиму тарбияи донишҷӯёни ин даргоҳ бо сипосномаҳои раёсати донишкада қадршиносӣ гардиданд. Дар коллеҷи политехникии ноҳияи Данғара бахшида ба 34-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинӣ бо шукӯҳ доир карда шуд. Дар оғози ин маҳфил масъулину меҳмонон аз намоиши дастоварду ҳунарҳои мардумӣ, мусаввараҳо ва ихтироти донишҷӯён, ки дар саҳни бинои ин муассиса гузошта шуда буд, дида намуда, ба онҳо баҳои баланд доданд. Қисмати асосии чорабинӣ бахшида ба 34-солагии истиқлоли давлатӣ дар толори фарҳангии коллеҷ бо иштироки масъулини Кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии Ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара ва устодону донишҷӯёни ин муассиса идома ёфт. Гуфта шуд, ки Тоҷикистон давоми 34 соли истиқлолият дар партави сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавонист ҷойгоҳи шоистае дар арсаи байналмилалӣ барои худ касб намояд. Имрӯз аз баракати истиқлол миллатеро бо номи тоҷик ва кишвареро бо номи Тоҷикистон кулли мардуми сайёра мешиносанд ва дар арсаи ҷаҳон мақоми хосаеро дорост. Истиқболи таҷлили бошукӯҳи истиқлоли давлатӣ дар ҷамоати деҳоти Корез, деҳаи Рахшонзамини ноҳияи Данғара бо шукргузории ваҳдату истиқлоли сартосарӣ ба муносибати 34-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии бошукӯҳи сиёсиву фарҳангӣ баргузор шуд. Дар он роҳбарияти ноҳия ва меҳмонон, аз ҷумла намояндагони Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, аҳли илму адаб, роҳбарони мақомоти қудратӣ ва сохторҳои ноҳиявӣ иштирок намуданд. Дар доираи таҷлили ин ҷашни бошукӯҳ ва бисёр азизу муқаддас барои миллати тоҷик намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, саноатӣ, ҳунарҳои миллӣ, маҳсулоти қаннодӣ ва нонӣ ташкил гардида, маҳсули меҳнати заҳматкашони ҷамоати деҳоти Корез ба намоиш гузошта шуд. Тазаккур дода шуд, ки маҳз бо шарофати истиқлол ва роҳнамоии хиратмандонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мавқеи устувор пайдо намуда, сиёсати хоси дохиливу хориҷӣ ва ташаббусҳои муҳимро амалӣ менамояд. Ҳамзамон дар чорабинии аҳли илму адаб таъкид намуданд, ки истиқлолият ва ваҳдати миллӣ шароити мусоид фароҳам овард, ки фарҳанги миллӣ рушд ёбад, худшиносӣ таҳким гардад ва Тоҷикистон ҳамчун кишвари сулҳофар ва муттаҳидсозандаи миллат дар ҷаҳон муаррифӣ шавад. Ёдовар мешавем, ки дар ҷамоати деҳоти Корез, деҳаи Рахшонзамини ноҳияи Данғара ба ифтихори ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон як зумраи иншооти иҷтимоию фарҳангӣ, маориф, варзиш, тандурустӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ низ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳми соҳибкорони ватандӯст ва сокинону шахсони саховатманд бунёд гардиданд. Дар идома барномаи фарҳангӣ бо суруду таронаҳои ватандӯстона пешкаши сокинон карда шуд. Дар ҳамин шаб рӯзҳо фазои Тоҷикистони соҳибистиқлоли мо куллан намои идона дорад. Мардум яке аз ҷашнҳои милливу муқаддас 34-умин солгарди истиқлоли давлатиро таҷлил мекунанд. Ба ин муносибат дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ низ чорабинӣ бо шукӯҳи ҷашнӣ ороста шуд. Чӣ гунае ба мушоҳида мерасад, дар симои ҳар иштирокчӣ фараҳу хушҳолӣ ва ифтихор аз ватандорӣ эҳсос мешавад. Сокинон ободониву пешрафт ва дастовардҳои торафт афзояндаро дар ҳама бахшҳои хоҷагии халқи ноҳия маҳз аз самараи истиқлоли давлатӣ медонанд. Намоиши идонаи дастовардҳои сокинони ноҳия, ки яке аз бахшҳои муҳими ин ҷашнвора маҳсуб меёбад, бозгӯи рушди соҳаҳо ва таъмини зиндагии осоиштаи мардум аст. Солгарди истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ дар сатҳи баланди идона ва бошукӯҳ таҷлил гардид. Инак 34 сол аст, ки мардуми тоҷик соҳиби давлати соҳибистиқлолу соҳиби ихтиёр мебошад. Сокинони ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ ин ҷашни милливу муқаддасро бо хушнудиву сарфарозӣ ва бо муҳимтарин дастовардҳо истиқбол намуданд. Дар тантанаҳои идона намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, кормандони сохторҳои гуногун ва дигар меҳмонону сокинони маҳаллӣ иштирок намуданд. Дар намоиши идона дастовардҳои соҳаи илму маориф, саноату кишоварзӣ, фарҳангу варзиш ва дигар соҳаҳо пешниҳод гардид. Дастаҷамъона дар чунин фазои ҳаммаромиву муттаҳидӣ истиқбол гирифтани ҷашни миллӣ дар сатҳи баланди идона ва бо чунин шукӯҳу шаҳомат нишон аз садоқату муҳаббати ҷовидонаи сокинон ба ватан ва эҳтирому дӯстӣ нисбати ҳамдигарӣ мебошад, ки заминаи пойдории ҳамаи ин аз файзи истиқлол аст. Мардуми Тоҷикистон ҳамасола 9 сентябрро ҳамчун рӯзи истиқлолияти давлатӣ ва рамзи шодиву фараҳмандӣ, ки аз баҳамоиву сарҷамъии миллати кӯҳанбунёди тоҷик башорат медиҳад, бо ифтихор истиқбол мегиранд. Дар ҷараёни намоиши дастовардҳо инчунин аз ҷониби ҳаваскорон, гурӯҳи наврасону ҷавонон ҷолибтарин бахшҳо дар сатҳи баланд иҷро гардид. Ҳамзамон намунаи маҳсулоти мухталифи истеҳсолӣ, анвои гуногуни дастранҷи деҳқонон, маҳсули ҳунарҳои мардумӣ ва дигар дастовардҳо ҳамчун бозгӯкунандаи рушду пешрафт, пойдории суботу оромии ҷомеа ва болоравии сатҳи некӯаҳволии мардум дар намоишгоҳ пешниҳод карда шуд. Пас аз тамошои намоиши дастовардҳо идомаи чорабинии ҷашнӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳия идома ёфт. Аснои суханронии шодбошӣ баромадкунандагон вобаста ба муҳимтарин дастоварди халқи тоҷик, истиқлолияти давлатӣ, ки имрӯз 34-умин солгарди онро мардуми сулҳдӯсту озодандеши кишвар дар фазои фараҳбахш таҷлил менамоянд, бо ифтихор андешаронӣ намуданд. Таъкид гардид, ки истиқлолият волотарин дастоварди миллати тоҷик буда, он сарчашмаи асосии бунёди давлати мустақили Тоҷикистон ва рушди бомароми соҳаҳо маҳсуб меёбад. Ҳамзамон аз раванди бунёдкориву созандагиҳо дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, ки ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ нақшагузорӣ шудааст, бо ифтихор ёдовар шуда, изҳор намуданд, ки то кунун беш аз 80% нақшаи пешбинишуда иҷро гардида, дар ин самт тадбирҳои бунёдӣ бо маром ҷараён дорад. Ба муносибати таҷлили ҷашни пуршукӯҳи истиқлолият як зумра фаъолон, кормандони касбу кори гуногуни ноҳия бо медали хизмати шоиста сарфароз гардонида шуданд. Пас аз қисмати тантанавии чорабинӣ бо иштироки доираи васеи сокинон роҳпаймоии идона баргузор шуд. Хурду бузурги ноҳия бо рӯҳияи идона, либосҳои миллӣ ва шиорҳои ҷашнӣ ҳамчун рамзи фараҳу хушҳолӣ дар тантанаҳои ҷашнӣ фаъолона ширкат намуданд. Дар идома барномаи мукаммали театрикунонидашудаи аҳли фарҳанги ноҳия пешниҳоди иштирокдорон гардонида шуд, ки аз ҷолибтарин бахшҳо суруду таронаҳои пурмазмун ва ҳунарнамоиҳои сатҳи баланди санъаткорон ва иштироки фаъолонаи наврасону ҷавонон иборат буда, пурра васфи сулҳу дӯстӣ, истиқлолу озодӣ ва ҳамдиливу ҳамбастагиро тараннум мекард. Дар баробари пешниҳоди суруду таронаҳои ҷашнӣ ҳамзамон намунаи либосҳои миллии халқи тоҷик бо назардошти ҳифзи фарҳангу оинҳои мардумӣ ва муаррифии анъанаҳои бостонӣ бо омезиши навгониҳои замони муосир пешниҳод гардид. 34-умин солгарди истиқлоли давлатиро роҳбарият ва кормандони кони Шоҳқадам, воқеъ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд, бо ифтихор аз сулҳу суботи мамлакат таҷлил намуданд. Зимни баргузории ҷамъомади идона роҳбарияти корхона кулли кормандонро бо рӯзи истиқлоли давлатӣ шодбош гуфта, саҳми онҳоро дар бунёди чунин як корхонаи азими саноатӣ шоиста арзёбӣ намуданд. Маҳз дар замони соҳибистиқлолии кишвар соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва пешравиҳои чашмрас ноил гардиданд. Бахусус дар ин давра садҳо корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ бунёд гардиданд, ки саҳми онҳо дар рушди иқтисоди миллӣ, таъмини сокинон бо ҷойи кор ва зиёд шудани ҳиссаи содироти маҳсулот ба хориҷи мамлакат басон назаррас аст. Корхонаи ғанигардонии маъдани оҳани ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати металлургии тоҷик аз қабили корхонаҳои азими саноатӣ дар кишвар ба шумор рафта, соли ҷорӣ ҷиҳати бунёди он маҳз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санги асос гузошта шуд. Ин боз як қадами устувор ба сӯи рушди минбаъдаи соҳаи саноати маъдан, афзоиши иқтидори истеҳсолии кишвар ва содироти маҳсулоти ватанӣ мебошад. Зеро ин нахустин корхонаи ғанигардонии маъдан дар Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ хоҳад буд. Корхонаи мазкур ҷиҳати истихроҷ ва коркарди маъдани оҳану дигар маъданҳои ҳамроҳ ва истеҳсолу содироти маҳсулоти босифат аз он бо сармояи ватанӣ бунёд ва бо технологияҳои замонавӣ муҷаҳҳаз мегардад. Корхонаи мазкур яке аз калонтарин корхонаҳо дар Осиёи Марказӣ гӯем хато намекунем, барои он ки аз маъдан тайёр кардани корхонаҳо бисёр кам дар Осиёи Марказӣ, қариб ки гӯем ягона корхона дар ҳамун Карагандаи Қазоқистон аст. Ин корхонаи дуюме ки дар Осиёи Марказӣ аст, ин корхонаи мо мебошад. 48 миллион тонна захираи маъдан дорем, ки ин бисёр захираи бой аст дар ҳамин кон. Корхона дар ду марҳила бунёд ёфта, марҳилаи аввали он то соли 2027 ва марҳилаи дуюм то соли 2031 ба кор дароварда мешавад. Иқтидори лоиҳавии солонаи корхона истихроҷ ва коркарди 2,5 миллион тонна маъдан буда, аз он 1,1 миллион тонна консентрати истеҳсолӣ ба даст меояд. Ҳаҷми маъдани оҳан дар хока 62-65 фоизро ташкил медиҳад. Аз ин кон ҳамчунин дигар маъданҳои сиёҳ ва рангаи ҳамроҳ истеҳсол хоҳад шуд. Корхонаи мазкур на танҳо ивазкунандаи воридот аст, балки қисми зиёди маҳсулоташ ба содирот нигаронда шудааст. Ҳоло дар корҳои сохтмонӣ 750 нафар мутахассисони маҳаллӣ ва хориҷӣ ба кор ҷалб шуда, пас аз ба кор даромадани марҳилаи аввали корхона 1200 нафар ва баъди пурра омода шудани корхона дар он беш аз 2000 нафар бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин хоҳанд шуд. Воқеан истиқлолият неъмати бебаҳо аст. Мо бояд истиқлолиятро ҳифз кунем, барои он ки дар давраи истиқлолият ҳозир бисёр корхонаҳо бунёд шуда истодааст ва мо мардуми маҳаллӣ бо кор таъмин мебошем. Кӯшиш мекунем, ки ҳамаи корҳоро бо сифат аз софдилона иҷро намоем. Барои таъмини фаъолияти мунтазами корхона инфрасохтори зарурӣ бунёд гардида, барои кормандон хобгоҳ, ошхона, майдонҳои варзишии волейбол, баскетбол, тенниси рӯи миз ва дигар шароити зарурии корӣ ташкил карда шудааст. Ҷиҳати иҷрои босамари корҳо техникаҳои зарурӣ ба таври мунтазам фаъолият доранд. Ба муносибати рӯзи истиқлолияти Тоҷикистон табрикоти самимӣ ва орзуҳои неки худро ба тамоми мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам. Бигзор дӯстии мардуми Чин ва Тоҷикистон то абад поянда бошад ва бигзор ширкати НЭЦ ва комбинати металлургии Тоҷикистон барои пешрафт якҷоя кор кунанд ва аз ҳамкориҳои судманд баҳравар шаванд. Мо бо саъю кӯшиши якҷоя бо мутахассисони Ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаро ба анҷом мерасонем. Мо бесаброна интизори таъсиси ширкати дарозмуддат ва устувори стратегӣ, тавсияи ҳамкориҳои судманд ҳастем. Миннатдор ҳастем, ки барои мо ҳамаи шароитҳо фароҳам мебошанд. Кӯшиш мекунем корҳоро ба сифати баланд ва саривақт ба анҷом расонем. Бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу суботи мамлакат ва ёдоварӣ аз саҳми коргарону мутахассисон дар бунёди бузургтарин иншооти соҳаи саноат ба чанде аз мутахассисони ватанию хориҷӣ сипоснома ва тӯҳфаҳои молиявӣ тақдим карда шуд. Дар идомаи тантанаҳои идонаи кормандони кони Шоҳқадам аз ҷониби ҳунармандон барномаи зебои фарҳангӣ пешниҳод карда шуд, ки нишона аз суботи сиёсӣ, ваҳдату ҳамдилӣ, дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ ва муттаҳидиву ҳамдастӣ дар роҳи расидан ба ҳадафҳои созанда буд. Таҷрибаи сиёсӣ нишон медиҳад, ки маҳз истиқлол ва ваҳдати миллӣ роҳи инкишофи имрӯзу ояндаи дурахшон ва пешрафти ҷомеаи моро муайян ва самтҳои ба мақсад расиданро равшан сохта, тамоми шаҳрвандонро баҳри амалӣ гардондани онҳо ҳидоят менамояд. Дар маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруғ чорабинии варзишии анъанавӣ таҳти унвони Дави истиқлол баргузор гардид. Ин иқдом бахшида ба ҷашни фархундаи истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда, доираи васеи ҷавонону қишриҳои дигари ҷомеа ширкати фаъолона намуданд. Ин чорабинии муҳими варзишӣ бо иштироки васеи табақаҳои гуногуни аҳолӣ бо шукргузорӣ аз фазои тинҷу ороми мамлакат, ваҳдату якдилӣ, ҳисси меҳанпарастӣ ва рӯяи худогоҳиву худшиносии миллӣ доир гардида, ҷавонон аз баргузории он изҳори хушнудӣ намуданд. Чорабинӣ аз майдони Исмоили Сомонӣ оғоз гардида, то беш аз 3 километр давом дошта, оммаи васеъ бо нерӯи қавию иродаи мустаҳкам дар нуқтаи саршавии Дави истиқлол ҷамъ шуданд. Ҳадаф аз баргузор намудани Дави истиқлол ин оммавияти варзиш ва ҳарчи бештар ҷалб намудани мардум ба варзиш ва ҳамзамон пешбинии тарзи ҳаёти солим мебошад. Қайд гардид, ки нерӯи созандаи ҷавонон иқтидори пешрафти ҷомеа ба ҳисоб рафта, ба ин далел ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи Ҳамаи шароити созгорро барои ин қишри ҷомеа муҳайё менамояд, то ин ки ҷомеаи Тоҷикистон ҳамеша солиму пешрафта бошад. Ҳамчунин гуфта шуд, ки варзиш кафили солимии ҷомеа, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва пешгирикунанда аз бемориҳои сироятиву ғайрисироятӣ мебошад, ки маҳз ҳамин омилҳоро ба инобат гирифта аз ҷониби ҳукумати кишвар чунин чорабиниҳои варзишии ҳамасола дар арафаи саҳнаҳои муҳими таърихиву чорабиниҳои сиёсӣ рӯи кор оварда мешаванд. Бар асоси омори ғайрирасмӣ наздики 5000 нафар аҳолӣ аз қишриҳои мухталифи ҷомеа дар дави истиқлол ширкат варзида, аз майдони Исмоили Сомонӣ то майдони Боғи Ғалаба давиданд. Иштирокчиёни чорабинии дави истиқлол маҳорати хуби варзишӣ нишон дода, мувофиқи сину сол фосилаи муайянро паси сар намуда тавонистанд ба марра расида ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд. Аз ҳама пешсаф дар ин чорабинии варзишӣ Одихонзода Алиҷон, донишҷӯи Донишгоҳи давлатии Хоруғ эътироф шудааст, ки ба хатти марра аввалин шуда расид. Ман Одихонзода Алиҷон Исматулло, курси якуми забони хориҷӣ аз ноҳияи Дарвоз, дар имрӯз мусобиқаи дави миллӣ сазовор ҷои аввал гардидам. Соҳаи варзиш дар саросари Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун рукни муҳими миллӣ ва ҳаёти ҷамъиятӣ дониста шуда, дави истиқлолро чун дар маркази маъмурии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруғ, дар дигар ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар рӯяи баланди миллӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ қайд намуданд. Истиқлоли давлатӣ бузургтарин арзиши миллӣ буда, нигоҳдорӣ ва таҳкими он вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон мебошад. Бахшида ба ҷашни 34-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рӯдакӣ чорабинии тантанавӣ доир гардид. Дар ҳамоиш роҳбарият, намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, сардорони раёсат ва мудирони шӯъбаву бахшҳои мақомоти иҷроия, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, занону ҷавонони фаъол ва дигар намояндагони ҷомеа ширкат варзиданд. Дар чорабинӣ таъкид шуд, ки истиқлоли давлатӣ бузургтарин дастоварди таърихии миллати тоҷик буда, маҳз бо шарофати он мардуми тоҷик соҳиби давлати миллии худ гардиданд. Зикр шуд, ки зери роҳбарии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар ҳама соҳаҳо ислоҳот ва пешравиҳои назаррас ба даст омада, симои кишвар куллан дигаргун шудааст. Ҳамзамон гуфта шуд, ки барои миллати тоҷик истиқлоли давлатӣ рамзи озодӣ, худшиносӣ ва сарнавишти нав буда, ҳифзи дастовардҳои он вазифаи ҳар як шаҳрванди кишвар мебошад. Ҳамчунин дар идомаи чорабинӣ ҷавонони фаъол баромад намуда, аз таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипосу миннатдорӣ баён карданд. Онҳо таъкид намуданд, ки ҷавонон ҳамчун насли ояндасоз бо истифода аз имкониятҳои фароҳамшуда масъулияти бузургро дар рушду пешрафти давлат ба дӯш доранд. Дар хотимаи чорабинӣ як зумра фаъолони ноҳия бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия барои хизматҳои арзанда, масъулиятшиносӣ ва саҳми назарраси худ дар пешбурди фаъолият қадрдонӣ карда шуданд. 34-солагии истиқлоли давлатиро сокинони деҳоти Лучоби ноҳияи Варзоб бо ҳисси баланди ватандорӣ ва дастовардҳои назаррас истиқбол намуданд. Ба ин муносибат дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55 бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ҳамоиши идона баргузор гардид. Аз ҷониби ҳунармандону омӯзгорон, хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва сокинони деҳоти Лучоб дастовардҳо дар соҳаи маорифу тандурустӣ, кишоварзӣ, варзиш ва ҳунарҳои мардумӣ муаррифӣ гардид. Хурду бузург дар тантанаҳои ҷашни истиқлол шодию хурсандӣ карда, дар васфи истиқлолият суруду таронаҳо пешниҳод намуданд. Зимни суханронӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия таъкид намуданд, ки дар зарфи 34 сол бо амалӣ намудани тадбирҳои созанда деҳоти Лучоби ноҳияи Варзоб ба пешравиҳои назаррас ноил шуд, ки ҳамаи ин самараи истиқлолият ва тинҷиву оромии кишвар мебошад. Барои хотирмон таҷлил намудани ин санаи таърихӣ дар фарҷоми чорабинии идона барномаи рангини фарҳангӣ доир шуд, ки дар он хурду бузурги деҳоти Лучоб муддате хушиву хурсандӣ намуданд. Бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. Ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. Саломат бошед.